радиои Садои Душанбе аз замони таъсисёбии худ барои ҷомеаи Тоҷикистон нишон дод, ки чӣ гуна фароҳам овардани шароити озод барои рӯзноманигор дар чорчӯбаи қонун албатта метавонад сифати барномаҳоро беҳтар кунад, метавонад мазмуни барномаҳоро баланд бардорад. Ва имрӯз дар соли таҷдид аз 27-уми солгарди таъсисёбии ин радиои бисёр ҳам дӯстдоштанӣ ва радиои сартосарӣ мо метавонем бигӯем, ки радиои Садои Душанбе он рисолате, ки дар назди худ зимни фаъолият ё зимни оғози кор гузошта буд, он рисолатро бисёр бо як сарбаландӣ иҷро кард. Ҳанӯз ҳам дар ин замина баъзе самтҳо ё баъзе авлавиятҳо ҳастанд, ки мо дертар дар ин бора ҳатман суҳбат хоҳем кард. Вале 27-солагӣ як радиои комил, як радиои ҳамболи истиқлол, як радиои ҳамсоли истиқлол барои ҳамаи мо шумо шунавандагони азиз муборак бошад. вазъияте ки имсол дар самти барҳамикунии кишвар махсусан дар моҳҳои октябр ва ноябр ба миён омада буданд, мо бо радиои Садои Душанбе ҳамкории зишт доштем ва тавассути барномаҳои радиои Садои Душанбе тавонистем то дар афкори ҷомеа, то дар афкори сокинон доир ба вазъияти ба амал омада дар низоми энергетикии кишвар тарғиботи як андешаҳои худро баён кунем, то ки мардум дарк кунанд. афкори ҷомеа тавонист, ки радиои Садои Душанбе як таъсири мусбати худро расонад. ва бо истифода аз ҳамин фурсат аз номи роҳбарияти Вазорати энергетика ва захираи оби Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми кормандони ҳайати эҷодӣ ва техникии радиои Садои Душанберо ба муносибати 27-уми солгарди таъсисёбии ин радиои сартосарӣ табрик мекунам. умеди ҳамкориҳои оянда ҳастем ва ман бовар дорам, ки Вазорати энергетика ва захираҳои оби кишвар боз ҳам бо масъулияти тамом барои солҳои минбаъда низ ҳамчун як ҳамкори мо боқӣ мемонад. Ташаккур. ва дӯстони арҷуманду гиромӣ, бояд гуфт дар суҳбати мо Фаррух Содиқов, корманди масъули маркази тадқиқотию социологии Зеркала ҳузур доранд ва тавре медонем ин марказ асосан ба гузаронидани пурсишҳо банд ҳастанд ва тибқи назарсанҷиҳое ки маркази тадқиқотии социологии Зеркало гузаронидаанд, радиои Садои Душанбе ҳамоно боз радиои сершунаванда боқӣ мемонад, ки ин ҳам барои мо боиси ифтихор ҳаст ва ҳамчунин масъулият. ҳоло мехостем акнун назари шуморо бишнавем, Фаррух Содиқов. Якчанд сол қабл боз байни шунавандаҳо оиди муайян кардани оне ки кадом радио ва рӯзномаҳоро имрӯз шаҳрвандони мо гӯш мекунанд, пурсишҳо мегзаронад ва дар ҳақиқат охирон 3 соли натиҷае ки мо ба даст овардем, маълум гашт, ки дар ҳақиқат радиои Садои Душанбе дар мадди аввал аст ва бештари мардум дар ҳақиқатан ҳамин садоиро доимо гӯш мекунанд.